Ассалому алайкум бародарои ҷуни ман, созе хубе, саломатиёти хубе бачаҳои чайҷун ҳама каса ва чӣ хеле ки ҳар рӯз ман мегӯм бачаҳои чайҷун ами ятунади лайка меҷахема ва ҳамо подписатсияра қати ҳамо колокольчика кушта якум мемонем. Дастгирии шумо пешравии канали моа ва гуфтаниам бародарои ҷуни ман бачаҳои чай ҳамо программаи ҳаррӯзае ки шумо дар ман нишон медодам конвер плюс. Мисол дуруст будан нодуруст буданша шумо дар комментария фикротро бинависед бачаҳои чай ва ҳозир ман мефаҳмонам. 1000 рубл 199 сомон, доллар 18.82, евро бошад 17.81 ва курси Казахстан танге 8693 танга 1000 рубл. ва бародарои ҷун фаромӯш накунед ҳамо подписатсия кунева ҳамо ядунади лайка бумонед чунки дастгирии моай ва мо мерем бародарои ҷун курси тоҷикистона ба шумо мегӯм. ҳаррӯза курси мо бонки эсхата, бонки миллии тоҷикистон, бонки алифбонк, спитаминбонк, каскомербонк, коммерсбонк, ҳумо ва душанбесити ва орионбонк ҳамааш бародарои ҷун 1000 рубл 177 сомонай. курс ҳоло дигар боло нашудааст ва гуфтаниам барои бачаҳои чайҷун подписатсия кунед.